Audio Jungle. Audio Jungle. Салом мардум, салом мардуми ғариб. Ина соат 4 шава чӣ рафтодем? Молбозори шаҳри Исо. Ресторани Бурак. Балот. Ҳар сон ёк. Мардум, гови гусоладор, гови ширте барои Рамазон. Ина ин гусола тоқая буд. Гов ба чашқати. Таго нарх чанд? Да? Мол қимат ёфта. Дора сета. Эне. Зиёдаш падарка. Тамом инака. И телефон да майдаг метовагане баланда. Гог солаш кати. Таго чанд? 9000. Шир чанд? Саҳар бега, саҳар бега шир. Сеюм гусала шаш та шир. Аз шикамут мезанид, аз шиками мети шир мехӯрӣ. Ҳам шир, бале. Рост. Рост, рост. Бале. 9000 сомон гов гови беҳтарина хоҷагигӣ ай бародаро. Ҳо. Ҳо, бумо. Хайна бачаҳо, моли беҳтарина. Ранги ки савдо шид. Чанд савдо шуд то? 500 савдо шид. Банча мегиру мега разбор дорам. Хай 500 да гова доди бандам буте бирава. 500 дод? Ав гова он кунад. Қимат зад. Ахте пеш гова деуна аз начи? Деунаш кадом ака? Ина гови маҳаллӣ. Дора 4 литр шир. Таго чанд? 9000. Гови адрес шқати. Куҷо? Лолаги ё тай паҳлавонашам. Адрес шқати. Бале, гов зиёди шир надод, бугардим бо гарантияш қати, адрес шқати чанд литр дора? Литр. Одам дора буҷу шаду бин. Адрес шқати метем. Гови деҳқон. Гови ёша, ина гусалаш на. Ҳозир. Не гусалача соз башку нав. Ямоҳаям неста. Гов дур омадай. Таго чанд? Чанд гусоде? О, аку барои мардуми ғариб буғурам камбағал бачаҳои аку. Камбағал бачаҳо мешидагӣ. Мешидагӣ. 12 тагӣ. 12 вазн. Чанд моҳая? Чиз? Гусолаш. Гусолаш 2 ҳафта нашид. Моҳ нашуда. Ин бозор пешнанги зоидагӣ буд. Чанд литр дора озӣ? Ма чанд литри ки гум гуфтан мегирам. Мебурам меши. Синаша бинум мефаҳм. Ҳоли кам дора. 12000. Кам тарак ранги ки пира. мефурӯшанд. Гови буғуз. Бачаам дорад бе бача? 14,000 буғуз. Чандум гусолаш мешавад яку? Чандум гусолаш мешавад? Ами гусола ами қати мегуфтан ки не 11,000 мегатав. То бигири нигоҳш кунӣ метиҳад. Оли ёша. Я чӣ гапе ҳаст бародаро? Як чоч дору. Чанд? 17,000. 15,000 сина дошта ячи. Инаи гусолааш. Гови синадора ка ина. Гусолачаш бажиба. Таго чанд? 15,000 дорая. 7-8 шир дора. Гусолачаш. Ахирш мехаранда савдо шудеса. 14,000 гирифтан шака. Савдо шуд тамом. 14,000 аз даст рафт мо. Нагирифти ака пушаймонӣ. Тамом рафт. Ай гови сурх пешои сафед. Пешои сафед. Сурх. Сафед. Гусалачаш ба фикрам базе бо. 15,000 дорая 8 литр шир дора. Ягон чӣ кардан бозу? Чанд кардам? 9 10. 9 10. Хам хела харидор кам ака. Ну мекунан чи чи. Заноҷин тоққа. И гусола шатаво? Чанд? 9300. Боши тек кун, говеки як кудак мефурӯшад. Якум гусола шад. О, якум гусола. Аниқ якум гусола. Тоққача ака. 9000 меган. Бо иншоалло савдо мешавад ва медодагисиаш. 8 тага. Ҳеҷ фоида кардам, як ма ира шир намехӯрам охи. Айба, хай бояд ташкилиш мекунем. Бояд шо туғриш мекунем дига, бара бара усо. Ҳеҷ як намезанем. Таго чанд гирифте? Бара бара, бара бара. Ҳеҷ шуда ва 42 баса бара барака. Ина мардак 42 савдо шуд. Гов хати гусалаш. Бо меган ки нархи бозор қимата. Ҳеҷ қимати бозор ҳам надидум таво. Алло. Зур гирифте. Чилида гирифтан рафт. Ина меги бозор қимат яка. Туғри гири марда. Зад ҷон кан. Чо кадар? Вақтгоҳи таҷои аҷоибо. Ина марда шира дар боло ҷӯшида. Таго чанд гуфт сода? Чанд гуфт сода? 9000 гуфт. Ина мардак гусолача Аллоҳ. Говуш хати. Шир суда гуфт. Гусолаш базе ба? Яма куншои. Яма куншо. Вақтида уболаи аус аус баша, аус баша. Эбрашка. Чанд савдо кардастиям таво? Чанд савдо кардастиям? Шумо шашда розӣ? 57 кардем. Шумо 50. Чанд? 5700 савдо шудеста. Бо ба фикрам дилиш ҳамин шаш болотар задестайда. Шашдам негуфт. Ҷон шагарде. Чанд шуда? Шиш да шумо. 19000 ака моли сортавоя.